499 000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ бо як таъмири бениҳоят зебо, таъмири дизайнерӣ. Дӯстони азиз, хона фавран фурӯхта мешавад бо нархи бениҳоят хуб. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Нозир ҳамашро фармонда нишон метиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар гардиши Ленингради ноҳияи Рудакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Дар ҳамин блок. Бисёр баъд гап мезанем, рафтем. Дар назди бино ҷои таваққуфи мошин зиёд мебошад ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ. Мана ҳамин подъезд. Дар бино лифт ҳаст, кор мекунад. Мегузарем ба худи хона. марҳамат дӯстони азиз, планировкаи хонаи мефаҳмонем. Инҷо ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. Ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 45,4 метри квадратӣ дар шашум ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад. Сохтмони биноям ба анҷом расидагӣ аст. Мардум зиндагӣ дорад, лифт кор мекунад. Дар наздикии хона бошад ҳам мактаб, ҳам масҷид, ҳам боғчаи кӯдакона. Инчунин коллеҷи тиббӣ ва дута бозорча дар назди бино ҳаст. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. Нархи хона бошад чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, 499 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. Танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.